Гунҷишкаке назди Худованд шикоят мекунад: Худовандо, лонаи кӯчаке доштам, оромгоҳи ҳастиям буд, сарпаноҳи бекасиям буд. Куҷои дунёи туро гирифта буд, ки ӯро аз ман гирифтӣ? Аллоҳ мегӯяд: лаҳзаи хушият буд, ки ту дар лонаат хоб будӣ. Мор бошад, дар хамии лонаат хона гузошта буд ва ман шамолро гуфтам, то ки лонаатро сарнагун кунад ва бо чунин роҳ ту аз заҳри мор наҷот ёфтӣ. Хубии ман ба воситаи бод ба ту кардам, ту нафаҳмида ба душманиям бархостӣ. Эй дӯст, ҳар хушие ки ба сарат меояд, шукр бикун ва ҳар як нохушие биёяд, сабр бикун, зеро ҳама кори дунё сабабе дорад. Ҳар кас ба мо бад мекунад, некӣ бубахшояш Худо. Ҳар кас ба мо ғам медиҳад, шодӣ биафзояш Худо. Ҳар кас ки бухтон мезанад аз мо ба пеши ину он, аз ину он эмин намо, имон бифармояш Худо. Ҳар кас ки моро як назар дар чашми мардум хор зад, аз чашми бад дораш нигоҳ, гул рез дар пояш Худо.